Ассалому алайкум ба кулли бинандагони мухлисони силсила филми Арӯсии замонавӣ. Бисёр менависед, ки ҳунармандон овозашон иваз шуданд. Анам овозҳои пештарашонро бимонед. Ҳунармандоне ки дар нақши Ниёзӣ ва ҳусни овоз медоданд, Назримад Мусоев ва Аҳлиддин Шарипов таи ду моҳи ахир вафот карданд, бандагӣ карданд. Худованд ҷошон ҷаннат бошад, дар ҳаққашон дуогӯ бошад. Боз менависед, ки дар як ҳафта ду серия бароред. Ҳамин канали Дарвоз сериал, канали асосии ҳамин студия мо аст. Подписчикош зиёд шавад, иншоалло ки мо масъалаи ина шумо мебинем. Фикру андешаҳоятонро дар ҳамун комментарҳо бинависед, лайк монед, подписаться кунед. Иншоалло ки мо хостаҳои шуморо иҷро мекунем. Боқӣ Худо ба ҳаматон барорӣ кунад. Ана ҳамин хел. Имшаб дар хонаи ӯ номзадӣ аст. Агар ягон девонагӣ кунед, ҳар дуятонро пӯст мекунам. Имрӯз дар атроф нанамоед. Чӣ хеле ки шумо гӯед, акай Канон, ишқамонро дар диламон гур мекунем. Э кимшав малоикаи бегуноҳ, гӯё ки ин дурӯғҳои туро ман намефаҳмам. А ҳайвонҳо, ту магар рафиқи Келас нести, ҳашаррот? А бале, зинда аст. Ҳамин хеле, акай Канонҷон, як бор ба забони муборакат бугӯ зиндаай. Агар Келас зинда бошад, дар таи хокам буд рӯи самир туро пайдо мекунад, бародарам. Ман инро ба дилам гуфтанӣ будам. О Ҳиҷрӣ, ин корро набояд бо ман мекардӣ. Туро тирборон мекунанд. Ҳамшаҳр, Ҳиҷрӣ дар куҷо истиқомат мекунад, медонӣ? Ту чӣ кор дорӣ ба Ҳиҷрӣ? Ба ту чӣ охир? Мепаронам. Ту бо чӣ мепаронӣ? Бо тапончаи обпаронак? Чӣ шӯхӣ буд! Бо ана ин мепаронам. О Ҳиҷрӣ, ман туро мепаронам. Ба гаҳвора бахшат хиёнат мекунӣ, ҳа? Ҳиҷрӣ, ки аст ин духтар? Намешиносам. Аз мо чӣ мехоҳад ин духтар? Намедонаму, вале нияташ хуб нест ба фикрам. Ту тамом шудӣ, Ҳиҷрӣ, мекушам туро. Ҳиҷрӣ, гурез ки ин духтар туро мекушад. Ба гаҳвора бахшат хиёнат мекунӣ, ҳа? Гаҳворабахш гуфт. Охир ин духтарро намешиносам гуфтӣ ку, Ҳиҷрӣ? Ту ба ман дурӯғ гуфтӣ, а? Ин духтари гаҳворабахши ту будааст ку? Аз куҷо донам, санам? Охир он бор хурд буд, дида будам. Ман инро ба ту нишон медиҳам. Ман сайрам ҳастам. Ту ба ҳамаш ҷавоб медиҳӣ. Хайр, Шавкатшо, кани бифаҳмон чӣ нақша дорем? Барои аз Камоли Сиёҳ ва Канони девона халос шудан ҷанговарро истифода бурдан лозим. Қасам мехӯрам, ки дар фикри ман ҳам ана ҳамин омада буд, ба худо ки. Мегӯянд дӯстон оинаи якдигаранд. Камоли Сиёҳ ва Канони девонаро ба болои ҷанговар мепартоем. Ҷанговар онҳоро бисёр хуб. Вале ин камолаки сипсиёҳ бори гузашта дар ҷангал 10 нафарро лату кӯб карда буд. Ҷанговарро назанад боз. Бародар, ҷанговар и хеле камоли сиёҳта сабсафед мекунад. Тану туши ӯро бин, фигурао хестагии мускулоша бин. Хайр, чӣ хел мекунем, ихел бошад? Шавкат ҳамаашро ҳал кард, бародар. Фақат амал кардан дар кор. Хел рафтем. Рафтем. Шавкатшо, ту чӣ кор карда истодаӣ? Омодагӣ дидистам. Ман инҷо ҷанговарро надида истодам, вале либоса қаҳрамони филми тасвириро шабоҳат медиҳад. Э бача, аз ҳама арзонаш ҳамин буд, харидамош. Гӯё бону ҷанговарро мешиноса. Мегӯм ҷанговарро мо бовар мекунад. Хайр, биё меравем. Э бошгар, о мара фурор айҷа. О биё мара гир поён фурор. Ҳозир. Ба пеш нафтӣ. Ҳозир, ана. О бача, сарам фургашт. Хуб, рафтем ҷанговар. Омода ҳастӣ ҳамкор? Омодаам. Чака бар ту. Айрема я тараф бист. Салом хонум бону. Ман қаҳрамоне ҳастам ки шуморо аз канони девона халос мекунам. Ту кӣ ҳастӣ, девона? Ҷанговар. Номи ман Ҷанговар аст. Ин номро фаромӯш накун. Канони девонаро мекушам, туро бонуи хонаи худам мекунам. Оҳ, берӯй, беҳаё. Ёрӣ диҳед! Ёрӣ диҳед! Гӯш ки бону. Гӯш ки бону. Канони девонаро салом расон. Имрӯз охирон рӯзаш аст. Хайр. Ёрӣ Кор ҳал шид ҳамкор. Кори бону канони девонаро ҳал кардам. Акнун навбати мелиси Камоли Сиёҳ монд. Таваккалут ба Худо ҷанговар. Кӯаку ҷанг кун бинемуд. Чор тарафтон қибла. Бисёр хуб. Ҷанговар, садои сигнал аст. Полис омада истодааст. Думро худа кун. Зудтар. Ин тарафҳоро нигоҳ ки Худо. Тезтар. Куҷо равам? Он тараф. Сардорам, ҷанговар онҷост. Дар куҷост? Уна унал. Ин ҷанговар нест, охир либоси ин дигар аст. Сардорам, мумкин ки либосашо иваз карда боша. Мумкин ки дар химчистка дода боша, либосашо шушта боша. Лаънати чизе ки пӯшад напӯшад, чӣ кор ки хоҳад кунад, вале ин бор аз дасти ман халосӣ надорад. Э, ман чӣ кор кардам? Ба умеди ин корҳоям канон фаҳмад, маро мекушад. Писарам, ин ҷанговар чаро дар рӯз баромадааст? Сардорам, шояд хостааст ки касеро дар рӯзӣ наҷот диҳад охир. Чӣ мегӯӣ, а? Ҳам мардаку қаҳрамон аст, вампирро дар шавӣ мебурад. Намера намедонӣ? Ҳозир холаи қаҳрамонро нишон медиҳам. Нашунидӣ ба хонубонӣ чӣ гуфтааст? Сардорам, ҳамоам мардак ай. Чӣ коре ки набошад. Худо бигирад, бензинаш тамом шуд. Ҷанговар! Ҷанговар бест! Исто! Ҷанговари лаънатӣ, ту ин бор маҳв мешавӣ. Ака, қурбонат шавам, ин корро ба полисҳо гузорем чия? Э, кадом полиса? Не, кадом полис? Ҳайвони ту! Ман ӯро дастгир карда, пӯст карда, аз пӯсташ тавлак месозам. Ӯ боз моро пӯст накунад, а? Чӣ гуфтӣ? Вай, гуфтам ака, пӯсташ мекунем, тавлак месозем, мекушем ӯро. Рафтем. Сардорам, ҳама ҷоро дидем, дар ин ҷо нест охир. Пад ҳама ҳамин ҷо омода. Гӯё ки инҷа ош наҳор боша. Ба Худо дастгирам кунам ку, пӯстум мекунам. Авача усубек тобзон накардага канон усубе. Худои меҳрубони ман э! Шумо дар ин ҷо чӣ кор доред? Як бор сахт гап назан, комиссар, ақаллан як бор бо дидани мо хушҳол шав. Э, мардак, чӣ гап, чӣ мекунӣ инҷа? А, ин нама камам инҷа. Чӣ хел вақтам хуш шавад? Э, вай одам мегурезад. Дастномад! Зин мезанем. Дав, Левент! Исто, мепаронам! Ака, канон мани ма бесе? Ҷанговар бес худо бигирад туфло ба нав харда ман дав мегӯям. Ту чӣ хел ба хонубону бо чашми бад нигоҳ кардӣ? Тамом шудӣ, ба худо шудӣ. Тамоман кори ҷанговар нест охир. Як кор надорӣ, пас ҷанговар медам беақле чӣ хона? Худо бигирад ҷанговар киштимоне. خلاص گپ که زندگی ادامه داره. سلامت باشید دوستان عزیز. کاری بزرگ کردی اونال. این آدم رو دولت سالهاست که جستجو دارد. چهره این آدم سری دولتی است. هر چی که دیده در همین جا میماند. یگان کس نفهمد. چه خیلی که خواهی سردارم. ای شوکت روسیا چیکار بود که تو کردی؟ خدا زد روسیا شد. خوابش رو بکش. البته سردار. پشتت رو گردان. یس نجم. این شعری نه کی باشه و آی شوکت همکار شیرقو لیوا سازی کماندیر. این جنگاور نیست، انیقو نیست سردارم. شما مگر ما رو مسخره دارید؟ جنگاور رو نیافتید و با جای دیگر کس رو گرفته آوردید. نه اکای اونالو لیوند یگان گناه نداره. خاموش باش. این کاری شما رو این خیل نمیگذارم. بگذار دیگرها فکر کنند که جنگاور در دست ما است. این را با کسی نگویید. ای تو سردارم. قاش و قواق کماندیر بین عصبی شی. ای سردارم، من به شما گفته بودم که این جنگاور نیست. آخر لباس سرخ پوشیده است. شوکت ایزو سرخک است. ای شوکت بیعقل، لباس اینوپلنتیان پوشیدی فهمیدم. لباس ساختمانی پوشیده همه جا رو کندی باز هم فهمیدم. بیعقل سگ، لباس سرخ پوشیده من جنگاورم گفته در کوچه ها میگردی، خودت را کشتن میخوای. تو حیوان هستی، بیعقل دیوانه، از جانت بیزار شدی. استغفرالله، استغفرالله سردارم، وضعیت رو میفهمونم. یگان نفر گپ نزن لعنتی، گپ نزن. کنعان دیوانه در بیرون است. با او دیم دیم. نه نه التماس اکای اونال جون، قربانت شوم. چی کاری میکنی بکن، نه که من دست کنعان دیوانه ندیم. دستانش را کشو. اطاعت سردارم. بخشش زیاد برادرها. من اینجا خوش نمیدونم. یگان کابینت خالی باشم من همین لباسامو علیش کنم برادرها. خبشین ابله. حاجت خانه هم باشه میشه. رو گم شو. تمام سردارم، من اینو میبرم مسئله شما. اکای اونال جون رحمت کلان خیر اکا. ادب شو. همکار بوده است. بی شرف حیوان. نمک لبه مرا گوش کن. که بودن این جنگاور معلوم که شد در حال یگان جنایت کرده به درون میدرایی و او را در درون میده میده کرده میکشی. اکا چرا من کنم؟ شرف در اومده کشد. چرا من میکردم؟ خودت کردن گیره. خاموش باشید، خاموش. گفتم را کنید. کسی که به خانم بانو زبان درازی میکند مکانش قبرستان است. شوکت؟ اولیا حضرت سوزی؟ دیوانه تو در اینجا چی میکوبی؟ اکا نپرس. گفتن که جنگاور قبلیان تماشاکنی آمدم که یکی او پد دروغ کرده. ها بله بله، ما هم برای او آمدیم. کی بود از تو؟ اکا جان یک بی عقل. من جنگاورم گفتن نقاب کشیده در کوچه ها میگشت است. چی گفتی؟ یک آدم بی عقل نقاب کشیده جنگاورم گفته در کوچه ها میگشت است. چی گفتی؟ یک آدم بی عقل نقاب کشیده من جنگاورم گفته در کوچه ها میگشت است. چی گفتی؟ چی گفتی؟ یک آدم بی عقل نقاب کشیده من جنگاورم. تمام فهمیدم، تمام. ای شیفتون فهمید شما حیوان زرم نفهمیده. اکا مرا باور نکنی رفته از کمیسر اونال میتوانی پرسی در درون است.